барномаи ифтихор барои нафароне аст ки боиси фахри худ падару модар ва ҷомеа мегарданд. Салом арз медорем ба шумо тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. Барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо. имрӯз низ доир ба як навраси донишманд ва бо як наврасе ки соҳиби ифтихорнома, медал ва мақомҳои сазоворо намоён гаштааст суҳбат мекунем. баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. ҳамроев Алан 6 июни соли 2002 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ ҳоло хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 шаҳри Душанбе мебошад. қаҳрамони мо ҳамзамон барои фаъол будан дар муассиса ва иштирок дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ ҳамчун гирандаи стипендияи президентӣ буда дар оянда мехоҳад иқтисодчӣ шавад. шуғли дӯстдоштааш китобхонӣ аст. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. аз он ки шумо дар барномаи ифтихор ширкат мекунед, аллакай ин худ ифтихор аст. ташаккури зиёд ба шумо мегӯям ва пеш аз ҳама мехостам ба ҳамаи ҳамсолаи худ, ба бинандагони арҷманд саломи худро бирасонам ва чунки шумо дуруст қайд намудед, иштироки ман дар ҳамин барнома худ ифтихор аст барои ман. саломат бошед. ва суоли нахустини ман ба шумо чунин аст ки дар кадом олимпиадаҳо ва форумҳои байналмилалӣ шумо ширкат кардаед? мавриди зикр аст ки соли 2015 дар шаҳри Сеул, ки пойтахти Кореяи Ҷанубӣ мебошад, дар 7-ум форуми ҷаҳонии об иштирок кардам ва пас аз он дар олимпиадаи байналмилалии ҳиппо, ки бо забони англисӣ доир карда буд, охирин олимпиада ки ман дар он рақобат намудам, олимпиадаи забони англисӣ, олимпиадаи байналмилалӣ байни ҷавонон, ки аз тарафи донишгоҳи мактаби олии иқтисодии Федератсияи Русия доир карда буд, дар он ҷо ҳам иштирок намудам. ташаккури зиёд беҳтарин. ва бинандагони азиз, ин лаҳза акнун мехоҳем дар мавриди якояки форум ва олимпиадаҳое ки нафар ширкат карданд маълумоти пурраро аз худи Алан бишунавем. хуб, чӣ гуна ки мо медонем ки шумо дар форуми ҷаҳонии об барои ҳаёт ки соли 2015 дар шаҳри Суэли, Кореяи Ҷанубӣ доир гардид ва аз Тоҷикистон танҳо 4 нафар дар он ҷо ширкат карданд ва яке аз онҳо шумо будед. мехостем ки дар мавриди ана ҳамин форум якам ба мо маълумот медодед. ин форуми шинохта буд ва ҳатто пешвои миллати мо дар он ҷо ҳам иштирок кард ва пеш аз ҳама миёни 400 ё 450 нафар аз тамоми Тоҷикистон хонандагони беҳтаринро ҷамъ карда байни онҳо як мусобиқот гузаронидан, то ки 4 нафари арзандатарин сазовори ҳамин роҳат ба Сеул гарда бошанд ва сазовори ҳамин роҳат гаштам. ва барои ман хеле ҳам боиси ифтихор аст барои ман ки ман дар он ҷо иштирок намудам. тамоми давлатҳои ҷаҳон, тамоми кишварҳо дар он ҷо иштирок намуданд, тамоми намояндагоншон. беҳтарин чиз ки ман дар он ҷо омӯхтам он аст ки ҳар як инсон агар ба худ боварӣ дошта бошад, метавонад то баландиҳое расад ки худ тасаввур карда наметавонад. бале. ва форум чӣ гуна сурат гирифт? форум ҳамчун гурӯҳи семинарҳо гузашт. якчанд семинарҳои омӯзишӣ ба мо пешниҳод намуданд ва тренингҳо ҳам. омӯзгорон аз зиёда аз 35 давлати ҷаҳон дар он ҷо иштирок карданд ва барои мо бисёр ҳам маълумоти ҷолибро пешниҳод намуданд. ва мавриди зикр аст ки тамоми барнома дар ҳамин форум ба забони англисӣ доир карда буд ва ин ҳам як душворӣ аст, чунки сатҳи забондонии мо аз сатҳи забондонии дигар давлатҳои ҷаҳон фарқ мекунад, вале мо тавонистем ки Тоҷикистони худамонро муаррифӣ намоем дар арсаи баланд. саломат бошед, беҳтарин. хуб, ман фикр мекунам ки албатта шумо ки дар ин форум ширкат кардед, ҳамчун як навраси донишманд, ҳамчун як навраси боистеъдод аст. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун намоянда, ин боиси на фахри шумо, балки боиси фахри Тоҷикистони азизамон аст. хуб, ва мехостем дар мавриди олимпиадаи байналмилалии ХИППО ки дар шаҳри Душанбе моҳи марти соли 2019 баргузор гардид ва дар он зиёда аз 50 давлати ҷаҳон иштирок доштанд ва юдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи мо дар он ҷо мақоми дуюмро ба даст овард. дар мавриди анамин олимпиада мехостем якам маълумот бигирем. зиёда аз 50 давлати ҷаҳон дар он ҷо иштирок намуданд ва аз ин шумо чӣ нақша кашида метавонед ки ин олимпиада хелам душвор аст барои макон ба даст овардан.
ин олимпиада аз се давр иборат буд ва дар даври якумаш ман сазовори ҷои аввал гаштам. аз 55 балли максималӣ 55 балл ба даст овардам ва дар даври дуюмаш каме ба ман нарасид то ки сазовори ҷои аввал гардам ва роҳат ба шаҳри Венетсияи Итолиё ба даст орам, то ки рақобат бо намояндагони тамоми давлатҳои ҷаҳон ба даст орам. Вале ин ҳам афсӯс пасу баландиҳои ҳаётро мо мефаҳмем. чӣ гуна мақоми дуюм ба шумо муяссар гардид? Чӣ гуна суолҳо буданд, душвориҳо буд, ки масалан шумо пушти сар кардед ва тавонистед ки ҳадақал мақоми дуюмро соҳиб шавед? бояд гуфтаа шавад ки ин олимпиада барои он нафаронест ки забони англисиро бо тамоми нозукиҳояш, бо тамоми хусусиятҳояш медонанд. Албатта мехостам ки сазовори ҷои аввал гардам, вале ба фикри ман мақоми дуюмам натиҷаи бад набуд ва танҳо 3 балл нарасид. Яъне камӣ кардам. саломат бошед, ҳеҷ боки нест ва фикр мекунем албатта дар оянда боз озмуну формаҳои зиёд дар пеш ҳастанд ва шумо дар он ҷо ҳамчун намоянда иштироки фаъолона мекунед ва ғолибиятро, аниқтараш мақоми аввалро ба даст меоред. хуб, ин ҷо мо зиёд рӯйхатҳо дар назди мо ҳаст, тамошобинони азиз, ки аз фаъол будани қаҳрамони барномаамон дарак медиҳад, махсусан дар мавриди иштироки қаҳрамонамон дар олимпиадаи байналмилалии ҷавонон, ки аз тарафи донишгоҳи миллии иқтисодӣ бо номи мактаби махсуси иқтисодиёти Федератсияи Русия, ки тариқи онлайн сурат гирифт ин олимпиада ва шумо дар он ҷо мақоми чандумро ба даст овардед ва мегуфтед ки дар ин ҷо аз чанд давлати ҷаҳон буд, чанд нафар иштирок доштанд ва талаботҳо чӣ гуна буданд? пеш аз ҳама мехостам каме маълумот дар бораи ҳамин донишгоҳ ба шумо пешниҳод намоям. Бале. мактаби олии иқтисодӣ дар айни ҳол яке аз машҳуртарин донишгоҳҳои Федератсияи Русия мебошад. Дар соҳаи иқтисод беҳтарин донишгоҳ аст. Ин тибқи рейтингҳои байналмилалӣ аст. Ин олимпиада махсус ҳар сол доир мегардад. Ин яке аз ташаббусҳои ҳамун донишгоҳ аст, то ки бисёртар донишҷӯёни байналмилалиро ба хондан дар Федератсияи Русия ҷалб намоянд. ва ин олимпиада ҳам бо забони англисӣ бо тариқи онлайн доир гардида буд ва дар он ҷо зиёда аз 23 000 нафар аз тамоми кишварҳои дунё, дилҳо кишвар иштирок карданд ва мавриди зикр аст ки аз Тоҷикистон 400 нафар иштирокчӣ буданд. маҳз дар забони англисӣ 200 нафар иштирокчӣ буданд ва боиси ифтихор аст ки аз 200 нафар иштирокчӣ танҳо ман сазовори маком гаштам, макоми дуюм. ва падару модар чӣ андеша доранд нисбат ба пешае ки шумо интихоб кардед? падару модари ман ҳама вақт дастгирӣ мекунанд маро. чӣ андеша бошад, чӣ роҳеро интихоб намоям, ҳама вақт дастгирӣ мекунанд ва барои ҳаминам мехостам ки ташаккур гӯям ва сипоси худро ба онҳо гузаронам. бале, ташаккури зиёд ва мо низ бовар дорем ки ин лаҳза тариқи шабакаи Баҳористон падару модари шуморо мебинанд ва аз суханони шумо бозам фахр мекунанд ки чунин фарзанд доранд ва фарзандашон дар чунин барномаҳо ширкат мекунанд. хуб, тамошобинони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи ифтихор аст ва қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд ҳамроҳи Алан ва ғолиби чандин олимпиада ва форумҳои байналмилалӣ. бозам чанд соли дигарро мехоҳем аз шумо пурсон шавем. дар радифи олимпиадаҳои байналмилалӣ аз забони хориҷӣ ҳамзамон қаҳрамони мо ба варзиш шавқу рағбати беандоза дорад. ёдрас мешавем ки аз рӯи намуди варзиши теквандо ИТФ дар зиёде аз мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва ҳатто байналмилалӣ низ ширкат карда 30 нафар ва мехостем дар мавриди ин паҳлӯи фаъолиятатон якам маълумот медодед. Ташаккури зиёд. тӯли 7 сол ман ба варзиши теквандо машғул будам ва ба фикри ман варзиш дар зиндагии ҳар як мард бояд сармашқи кори ҳаррӯзаи шахс бошад. ҳам барои солимии ҳар яке аз мо ва ҳам барои пешгирии ҷиноят, оварагардӣ, ҷолибият ба ҳар як корои нолозим байни ҷавонон. ин ҳам як воситаи пешгирии ҳамин ҳолатҳое аст ки ба фикри ман хеле ҳам фоиданок аст. ва ёдрас мешавем ки ба варзиш машғул шудан аз чанд бемории дигар метавонад шахсро эмин нигоҳ дорад. идома дорад барномаи ифтихор, тамошобинони азиз, ва соли дигари мо ба шумо чунин аст ки душвор нест интихоби ду роҳе ки ба худ заҳмату меҳнатро талаб мекунад. албатта душвор аст, чунки ҳар яке аз ин ду самт
бисёр қувваро талаб менамояд. Ҳам варзиш, ҳам таҳсил бо ёрии падару модар ман тавонистам ки ҳар яке аз ин мушкилиётро пушти сар монам, то ин замон муваффақ бошам дар ҳар яке аз ин роҳҳо. Ва ба фикри ман ҳар як инсон бояд на танҳо бояд дар таҳсил муваффақ бошад ва ё дар варзиш, балки дар ҳар ду самтҳо ё як самти дигарро ҳам интихоб намояд ки аз ҳар як тарафи фаъолияти худ муваффақ бошад. шумо ки бештар дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат намудед ва бо забони хориҷӣ, ин лаҳза метавонед бо забони англисӣ чунин иброз бидоред ки зинда бош эй ватан, тоҷикистони озодӣ ман. May Tajikistan always live, be successful, my free Tajikistan. саломат бошед, ташаккури зиёд. чуноне ки мо медонем шумо гирандаи стипендияи президентӣ ҳастед ва ин ба шумо чӣ гуна муяссар гардид? Барои ба даст овардани ҳамин стипендияи президентӣ озмун доир мегардад, озмун ки хеле душвор аст ва маҳз аз ноҳияи Шоҳ Мансур танҳо 9 нафар хонанда интихоб шуда буданд барои унвони ҳамин гирандаи стипендияи президентӣ. Ин хеле душвор аст. Сипоси худро мехостам ба Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бирасонам барои дастгирии онҳо, барои дастгирии фаъолияти ман ва ҳар яке аз стипендиатҳои президентӣ. бинандагони азиз, як сюжетро омода намудаем ва бояд ёдрас бишавем ки сюжети навбатии мо доир ба омодагиҳои қаҳрамони барнома доир ба дигар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аст. моро ҳамроҳ бошед. алан ҳамроев нигоҳ накарда ба синну соли худ аллакай тавонистааст мавқеи худро пайдо намояд ва ӯ ҳоло дар муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои назди сараёсати маорифи шаҳри Душанбе омодагии ҷиддӣ дида истодааст, то дар озмунҳои минбаъдааш мағлуб нагардад. дар соли равон алан бояд дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ки аз фани забони хориҷӣ доир мегардад дар ин марказ омода шуда, ғайр аз ин ӯро имтиҳони мушкил, аниқтараш олимпиадаи байналмилалии хипу дар соли ҷорӣ мунтазир аст. бояд гуфт даври аввалини он дар шаҳри Душанбе доир гардида, нафари ғолиб дар даври дуюм ки дар давлати Италия баргузор мегардад иштирок хоҳад кард. хислатҳои хуби алан дар ин мебошад ки ин кас як хонандаи хоксор мебошанд ва ҳамеша кӯшиш мекунанд ки як чизи навро аз худ кунанд ва ҳамеша аз пайи ҷустуҷӯи илми нав мебошанд. кӯшиш мекунем ки бо алан суҳбатҳои инфиродӣ гузаронем ва боз ҳам таълимро ба роҳи дуруст монем. дар машғулиятҳо аз методҳои инноватсионӣ истифода мебарем то ин ки шавқу ҳаваси хонандагон ба омӯзиши забони англисӣ бештар зиёда гардад. алан ҳамроев хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 буда дар синфи 11 таҳсил мекунад. нақшаи рӯзи ӯ танҳо ба таҳсил равона гардида, омӯзгорон низ нисбати ӯ андешаи нек доранд. Хамроев Алан яке аз хонандагони фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ноҳияи Шоҳ Мансур буда истеъдоди худодод дорад. ин хонанда на танҳо аз фани забони англисӣ, балки аз ҳамаи фанҳои муассиса дониши хуб, ҷаҳонбинии васеъ, нутқи буро ва одоби хуб дорад. мо барои иштирок ва ғолибият ба даст овардани қаҳрамонамон дар озмуни олимпиадаҳои минбаъдааш барор хоҳонем. тамошобинони азиз, идомаи барномаи ифтихорро шумо дида истодаед ва ёдрас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд Ҳамроев Алан. ман бори дигар шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи ифтихор. акнун мехостем дар мавриди олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ каме ҳарф бизанем. дар худи ҷумҳуриямон шумо дар кадом олимпиадаҳо ширкат кардед? ман дар ҳар яке аз марҳилаҳои олимпиада, чунки шумо медонед мактабӣ аст, ноҳиявӣ аст, шаҳрӣ аст ва ҷумҳуриявӣ аст, сазовори ҷои аввал гаштам. аз фани забони англисӣ дар дигар озмунҳои ҷумҳуриявиам иштирок намудам. яке аз онҳо аз ҷумла озмуни хонандаи сол, хонандаи беҳтарини сол дар шаҳри Душанбе бошад. озмунҳои доири мактабӣ, дохили мактабӣ, дохили ноҳиявӣ
ва шаҳрӣ. Соли гузашта дар Олимпиадаи ҷумҳуриявии dastavӣ аз фанни забони англисӣ сазовори ҷои аввал гаштам, ки аз 100 балли максималӣ 94 баллро ба даст овардам, ки як натиҷаи беҳтарин буд. ва дар оянда шумо чӣ нақша доред? Дар оянда бояд дар кадом олимпиадаҳо ва форумҳои байналмилалӣ бояд ширкат бикунед? дар оянда мехоҳам ки фаъолияти худамро бештар дар ҳамин самти иқтисод давом диҳам. Мехоҳам ки донишгоҳро ба як сатҳи олӣ хатм намоям ва дараҷаи магистрро ба даст орам ва пас аз он мехоҳам ки як мутахассиси олӣ шуда ба ватани худ баргардам, то ки бар рушди иқтисоди Тоҷикистони азизам бештар фаъолият намоям. Ватанпараст ва ватандӯст бояд бошам. Яке аз натиҷаҳое ки ба ман насиб гашт, ин сазовори ҷои дуюм дар Олимпиадаи байналмилалии ҷавонон аз тарафи Мактаби олии иқтисодӣ буд ва маҳз ҳамин дастовард ба ман имкониятеро дод, ки бе маблағ, яъне ройгон дар беҳтарин донишгоҳи Федератсияи Русия таҳсил намоям муддати 4 сол ва ба фикри ман ҳамин дастовард ва ҳамин имконият ба рушди шахсияти ман саҳми худро бисёр ҳам мегузаронад. Ва ёдрас мешавам, ки ҳамин донишгоҳи Мактаби олии иқтисодӣ мебошад, ки дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия ҷойгир мебошад. саломат бошед. ташаккури зиёд ва боварии комил дорем, ки шумо дар минбаъда низ фаъолона дар озмун ва олимпиадаҳо ширкат намуда ҳатман мақомҳои аввалро ба даст меоред ва номбардори падару модар, номбардори Тоҷикистони азизамон мегардед. Ва мо низ ба шумо дар роҳҳое ки шумо интихоб намудед барор мехоҳем. Боварии комил дорем, ки ҳатман шумо дар ҷумъа як нафари арзанда хоҳед шуд. ташаккури зиёд барои иштирок. Агар шумо низ дар олимпиада ва форумҳои байналмилалӣ ҳамзамон дар ягон пешаи дигар муваффақ гаштаед ва мехоҳед аз паҳлӯи ҳунаратон ба тамошобинони мо маълумот бидиҳед, пас барномаи ифтихор барои шумо аст. суроғаи мо кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон. Телефон барои тамос 221 95 24. Ин буд барномаи навбатии ифтихор. То барномаи навбатӣ тан сиҳат ва хонобод бошед. Хайр.